салом алейкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. Умедворам хуб ҳастед, сиҳату саломат ҳастед. Ва баъдан видеои имрӯзаи ман дар бораи баъзе қонунҳо, тағйиротҳо, иловаҳо чи дар Федератсияи Русия, чи дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. Агар куҷои нофаҳмо бошад дар поёни комментария нависед. Баъдан хабари муҳимҳое ки дар бораи масалан мад капитал дар соли 2024, баъдан хизмати ҳарбӣ чи дар Тоҷикистон, чи дар Федератсияи Русия ва ҷаримаҳо оиди хизмати ҳарбӣ, гирифтани шаҳрванди Федератсияи Русия ва ғайри ин. Зиёд инсонҳо савол медиҳанд дар бораи гирифтани масалан аз моҳи октябр баъди 26 қонуни нави гирифтани шаҳрвандӣ чӣ гуна аст. саволҳо зиёданд, аммо ҳаминро ман ба шумо гуфтаниям ки айни ҳол ҳамин хел овоза ҳаст, ҳамин хел гуфтаҳо зиёд ҳастанд ки мумкин дар оянда рӯзҳои наздик ютуб кор накунад, мумкин маҳкам шавад, мумкин ман дигар ҷоро намедонам. Дар Федератсияи Русия гуфта истодаам, дигар давлатҳоро намедонам. мо ки дар Русия қарор дорем, барои ҳамин нафароне ки подписчикои манан, аъзои канали ман ҳастанд, дар Федератсияи Русия зиёдашон зиндагонӣ мекунанд, шаҳрванди Русия ҳастанд, тоҷикзабон ҳастанд ё аз Ӯзбекистон ё аз Тоҷикистон ҳастанд. барои ҳамоно ман гуфта истодам, барои подписчикои худам гуфта истодам ва дар умум нафароне ки мисол канали манро тамошо мекунанд гуфта истодам. агар мабодо ютуб маҳкам шавад, масалан кӣ медонад, мумкин ки саҳар аз хоб мехезем, аллакай мебинем ки ютуб маҳкам аст, дигар чӣ кор мекунем? вақти ютуб агар аз масалан худи ҳамун глава офисаш маҳкам шавад ё ки дар Федератсияи Русия маҳкам шавад, инро ман чизе гуфта наметавонам. рости намедонам, наметавонам. фақат мо фаҳмидем ки мумкин маҳкам шавад ё мумкин ба воситаи VPN кор кунад. масалан рӯзҳои охир зиёд инсонҳо мегӯянд ки фейсбук дорем, инстаграм дорем, аммо баъди ҳамин масалан 1.5 сол шуд ки вазъият нотинҷ аст, соз кор намекунад дар Федератсияи Русия, на фейсбук, на инстаграм. ба воситаи VPN ҳам бисёр вақт загрузка ҳаст, бисёр вақт маҳкам мешавад. бо VPN скачат мекунем, чандин бор VPN скачат кардем. ҳамин хел проблемаҳо ҳаст, мардум инро мегӯянд ба мо. барои ҳамин ман ин хабарро ки ман оиди ютуб аст нафаҳмидам, ки гӯё ки мумкин дар Федератсияи Русия ютуб кор накунад, ютуб маҳкам шавад, маҳдуд шавад. мумкин ҳаминро гуфтаниям ки мабодо агар канали ман маҳкам шуд, шумо даромада натавонистед ё комментария навистед, ҷавоб гирифта натавонистед, мумкин ман маҳкам шавад ки ман маҳдуд шавад ки ман даромада натавонам, кор бурда натавонам. барои ҳамин дар ҳамин канали ман бинед, дар тамоми экранҳои видеоҳои ман рақами ватсапи ман навишта шудааст. рақами ватсапи ман навишта шудааст 8965 115 1608. яъне ки агар ки аз дигар давлатҳо занг занед +7 хати Русия мешавад. шумо инро медонед, агар дар Русия бошад 8 хати сар мешавад. ин дар тамоми амн экранҳои видеоҳои ман ҳаст. ватсап навиштагӣ, фақат сообщение қабул мекунам навиштагӣ, рақами ватсапи ман навишта шудааст. бо такрор кардам. ғайри ин ман силкаи канали худро, канали ҳамин ютубро силкаша дар поёни видеоам ҳозир мегузорам. мабодо барои як рӯзи мабодое ки агар мабодо ягон проблема шавад, ютуб кор накунад дар ҳамин Федератсияи Русия, имконият нашавад мо ба ютубро истифода бурдан, ё ки мумкин ба дигар роҳ кор кунад, ягон дигар роҳҳош қати масалан даромада шавад. барои ҳамин силкаи каналамро мемонам, то ки канали манро гум накунед. метавонед силкаи каналро гирифта бо худ сахранит кунед ва истифода баред дар оянда, агар ки ютуби ман кор кунад. ғайри ин гуфтаниам ки рақами телефоне ки ман дар экранҳо мемонам, ҳозир онро гуфтам ба шумо. бо ин рақами телефон метавонед дар телеграми ман ҳам дароед. ман телеграм дорам ва ватсап дорам. телеграм, ватсапи ман айни ҳол доимо кор мекунанд, чунки зиёд кори ман ба ватсап меравад. барои ҳамин гуфтаниам ки нафароне ки рақамро надоред, боз дар экран ман рақами ҳамин телефони худро мемонам, метавонед нависта гиред барои рӯзи мабодо. масалан фарз кардем саҳар мехезем ки аллакай ютуби ман маҳкам аст. барои ҳамин гуфта истодам ки ба нафароне ки масалан зиёди шумо фақат видеоҳои манро тамошо мекунед ва интизори видеои ман ҳастед ва бисёр масалан саволҳо медиҳед ба воситаи ватсап ё ютуб,
барои ҳамон нафароне ки мисол канали ман лозим аст марҳамат гиред, рақами телефонро нависта монед, чунки рақами телефон доимӣ аст айни ҳол да ман ҳамаи рақами телефон қати кор мебарам дар WhatsApp, Telegram. ғайри ин саҳифаи одноклассник дорам. чандин бор эълон кардам ки саҳифаи одноклассник 2 то дорам. яктоаш ин саҳифаи шахси ман аст ва дигараш саҳифаи кори ман аст ки дар саҳифаи кори ман тамоми юрист, адвокатҳо, криминалистҳо, экспертҳо, прокурор, судя, дигару дигар аз тамоми қаламраи Федератсияи Русия, аз тамоми областҳо, шаҳрҳо ҳастанд ва аз ҷумҳурии Тоҷикистон, Ӯзбекистону Қирғизистону дигару дигар ҷо ҳастанд. шумо агар дар кадом шаҳри вилояти зиндагонӣ доред ба шумо юрист, адвокат, ҳуқуқшинос лозим шавад, марҳамат дароед дар ҳамон саҳифаи одноклассники ман Иброн ва Ширин навистагӣ ва сурати ҳамун идораи суд аст, чизе аст ки ҳамун оиди ҳуқуқӣ аст. шумо метавонед ҳамуна бемалол масалан истифода баред. кадом юрист, адвокат дар кадом шаҳре ба шумо лозим бошад, марҳамат истифода баред. шумо айни ҳол медонед нафари русиро надонед, нафаре ки юрист набошед, ҳуқуқдон набошед, ягон нафари шахсӣ наздики шумо ҳуқуқдон набошад, шумо бе ҳуқуқшинос ягон корро пеш бурда наметавонед. чӣ ариза навиштан ба идора мақомото, чӣ дар вақти тафтишоти суд ё чӣ масалан барои пособия, пенсия, нафақа ариза навиштан, фақат ин кори адвокат ва ҳуқуқшинос юрист аст. баъдан ҳаминро гуфтаниам ки ғайри ин канали ман дар ҳамин Федератсияи Русия мана бинед 3 сол шид фаъолият дорад, 3 сол шид фаъолият дорад. дар ҳамин 3 сол зиёд подписчикои ман, аъзоёни канали ман масалан аксарияти онҳо аз ҳар як давлат ҳастанд. барои ҳавай ман рақами телефонамро ҳозир бо дар экран мемонам, то ки мабодо ютуб агар маҳкам шавад метавонанд ки масалан ҳамун бо рақами телефон минбаъд монро ёбанд ё аз силкаи канали ютубамро мемонам, мумкин ба дигар роҳ через VPN дигар минбаъд ба ютуб дароем, мумкин ба ҳамин роҳ қати силкаи канали манро гум накунанд. чунки вай видеои пештара ман ба шумо гуфтам, баъзеҳо мегӯянд менависем номи Ширин, 1000 та Ширин мебарояд, видеоҳошон ҳар хел бемаънӣ, хелу хел. барои ҳамин ҳамномои ман зиёд аст. вақте силкаи канали худамро монам, аз рӯи силкаи канал шумо ёфт карда метавонед. барои ҳамин ман имрӯз маҷбур шудам ки видео кунам, ба шумо ҳолати корро фаҳмонам. ғайри ин ба шумо гуфтаниам ки кадом хабарҳо, масалан хабарҳо ҳамин ҳастанд ки ба госдумаи давлатӣ, ба ҳамин думаи давлатӣ Федератсияи Русия депутатҳо пешниҳод карданд ки рӯз то рӯз нархи хона қимат шуда истодааст дар Федератсияи Русия, аммо муҳтоҷ ба хона зиёд ҳастанд. оилаҳои серфарзанд, масалан оилаҳое ҳастанд ки муҳтоҷ ба хона ҳастанд, замин ҳастанд. нисбати инҳо бояд ки мо як чора андешем, яъне ки як кӯмак кунем, дастгирӣ кунем. дар соли 2024 масалан хуб мешуд, гуфтанд, пешниҳод карданд ки мат капитал миллион шавад, то миллион рубл шавад. яъне ки мат капитал шумо худатон медонед, агар нафароне намедонед, видео дорам, марҳамат гӯш кунед, мефаҳмед. яъне пешниҳод шуд ба думаи давлатӣ ки ҳамин размери мат капитал то 1 миллион рубл шавад аз соли 2024. нафароне ки шаҳрванди Русия ҳастанд, фарзандонашон шаҳрванди Русия ҳастанд, мехоҳанд ипотека гиранд, масалан барои ҳамин мехоҳанд ки хона харанд, мехоҳанд ки хона созанд, ана ҳамун замин харанд, хона созанд, ана ҳамун мат капитал бояд то 1 миллион шавад, гуфта пешниҳод шудааст. ин пешниҳодро баррасӣ карда истоданд. агар худо ин пешниҳод қабул шавад, роҳбари давлат ин пешниҳодро қабул кунад, имзо кунад дар фармон, анакун аз соли 2024 нафароне ки мисол мат капитал мегиранд, то 1 миллион рубл мат капитал мегиранд. ҳама интизор аст ки ҳамин таҳти баррасӣ аст, кани чӣ мешавад. ғайр ин оиди хизмати ҳарбӣ дар Тоҷикистон, зиёд инсонҳо савол медиҳанд. ин қонуни наве ки нав қабул карда шуд дар ҷумҳурии Тоҷикистон, аввал масалан нафароне ки аз хизмат даст мекашанд ва мехоҳанд ки маблағ супоранду нараванд ба хизмат, ҳамин нарх ба фикрам хато накунам 28 000 сомон буд. айни ҳол ҳамин хел мо масалан фаҳмидем ки тағйироти иловаҳо ба қонун дароварда шудааст. агар хато накунам ё 50 000 сомон шудааст ё 58 000 сомон ё 58 000 сомон.
барои нафароне ки масалан намехоҳанд хизмати ҳарбӣ кунанд, ҳамин пулро пардохт мекунанд ва аз хизмати ҳарбӣ озод мешаванд. барои ҳамин инро ман ба шумо расонданиам. Аксарияти инсонҳо саволҳои зиёд медиҳед ва барои ҳамин ба саволҳои шумо чунин ҷавоб ва ғайри ин зиёд инсонҳо дар Федератсияи Русия шаҳрванди Русия ҳастанд. Саволҳои зиёд медиҳанд оиди хизмати ҳарбӣ дар Федератсияи Русия. ман оиди ин саволҳо ҷавоб додам, видео дорам, аммо камеам шарҳ медиҳам, равшанӣ меандозам. Оиди ҷарима нафароне ки бо қонуни нав масалан шаҳрванди Русия шуданд, ҳозир шаҳрванди Русия шуданд, бо ин қонуни наве ки фармон аз тарафи президенти Русия имзо шудааст, агар нафаре паспорти Русияро гирифт, шаҳрванди Русияро гирифт, ҳамин 2 ҳафта муддати 2 ҳафта ба военкомат рафта дар қайди военкомат намонад, аллака ҷарима месупорад. ғайри нафароне ки ба онҳо даъватнома доданд барои хизмати ҳарбӣ ва онҳо масалан баромада аз Русия ба дигар давлатҳо рафтаанд, муддати 6 моҳ дар Федератсияи Русия нашаванд, онҳо низ ҷарима месупоранд. ҷарима аз 10 000 сар мешавад, аз 10 000 то садҳо ҳазор ҷарима мешавад. нафароне ки масалан дар қайди военкомат намемонанд ё ки ба хизмати ҳарбӣ даъват шуданд ва ба дигар давлатҳо мераванд, аз 6 моҳ зиёд вориди Русия нашаванд, аксарияти масалан нафароне ки масалан даъватнома гирифтанду баромада рафтанду масалан намеоянд, дар назар аст ки шаҳрвандии онҳо аннулировад мешавад, яъне шаҳрвандии онҳо бекор мешавад, ҳатто шаҳрвандии хештабори онҳо бекор мешавад. чунки масалан саркашӣ аз хизмати ҳарбӣ ба ӯ даъватнома додан, ӯ гурехт рафт, ӯ шаҳрванд шидасту аммо нахост ки хизмат кунад. Масалан хизмати ҳарбӣ дар Федератсияи Русия дар Тоҷикистон низ ин ҳатмӣ аст. Аз синни 18 сола масалан то 27 сола ин ҳатмӣ аст. аз соли 2024 то 30 сола мешавад дар Федератсияи Русия. барои ҳамин нисбати ҳамин ҷаримаҳо баъзеҳо савол доданд ва саволи шумо чунин ҷавоб. албатта ҷаримаҳо ҳаст, ҳар як ҷарима ҳар як стадияи худаша дорад. масалан нафаре ки паспорт гирифту дертар рафт дар қайди военкомат монд, ҷаримаи вай дигар аст. нафаре ки даъватнома гирифту гурехт рафт ба дигар давлат, аз 6 моҳ зиёд наомад, ҷаримаи вай дигар размер мешавад. яъне ҷаримаҳо ҳар гуна ҳастанд ва ғайри ин ҳаминро бояд қайд кунам ки нафарони зиёд дар бораи нафақа зиёд савол медиҳед, дар бораи пенсия савол медиҳед. аксарияти шумо мегӯед ки ман дар Тоҷикистон пенсия гирифта истодам ва инҷо муроҷиат кардам. ин ғайриқонунӣ аст. вақте ки шумо аз Тоҷикистон пенсия гирифта истодаед, инҷо муроҷиат кардан мумкин нест. агар аз ин ҷо хоҳед бояд аз Тоҷикистон отказ навишед, рад навишта ариза дода он ҷо маҳкам кунанд делаи шуморо, баъдан дар Федератсияи Русия шумо ариза диҳед барои гирифтани пенсия, барои нафақа. боз такрор мекунам, шаҳрванде ки сину солаш ба нафақа расидааст, шаҳрванди Русия аст, доимо дар қайди Русия аст, доимо ин ҷо зиндагонӣ мекунад, бо қонунҳои Русия ҳуқуқи гирифтани нафақа дорад. инро бояд донед, ҳуқуқи гирифтани нафақа дорад. намудҳои нафақа аст. нафароне ки фарзанд доранд, аз 4 фарзанд зиёд ё 3 фарзанд, нафароне ки 25 сол зиёд муаллим муаллима кор карданд, нафароне ки корҳои вазнин карданд, ҳама инҳо дар қонуни нафақа ба назар гирифта мешаванд. чунки аввал соли шӯравӣ буд, СССР буд, ҳама 15 давлат як ҷо будем, ҳамун солҳои пешин ба назар гирифта мешаванд. барои ҳамин инро бояд донед, ин кори дурбадароз аст. агар ман пурра вайро гап занам як ба як ҳар яи 5-6 соат видео мешавад ва ман кӯтоҳакак видео дорам дар бораи нафақа ки чӣ кор бояд кард вақте отказ кардан, рад кардан ба шумо нафақа надодан. фақат юрист адвокат кори шуморо метавонад пеш бурда. агар шумо худатон русиро надонед, саводи кофӣ надошта бошед, ягон хештабори наздики ҳуқуқшинос надошта бошед, ин мушкил аст. маҷбур ҳастед ба юрист адвокат муроҷиат кунед. онҳо фақат ба шумо чӣ кӯмак мерасонанд? ариза менависанд, ариза ба социални фонд менависанд, вай социални фонд отказ кард, ба роҳбарияти социални фонд менависанд, вай отказ кард, рад кард. фақат ҳамун рад отказ хатӣ бошад, дар дасти шумо хатӣ бояд гиред. вақте ки хатӣ гирифтед, анаму дута отказро гирифта ба суд муроҷиат мекунед. аксарияти инсонҳо ба суд муроҷиат карданд, суд ба фоидаи нафақагирон ҳал кард, чунки ҳамаро ҳисоб китоб кард, ҳамаро тафтиш кард, ҳамаро санҷид, пурра дар асоси қонун ҳалнома бароварданд ва нафарони зиёд
нафақаҳои худро дар Русия гирифта истодаанд. барои ҳамин қонун аст. ба даҳон гап задан лозим нест, идора ба идора гаштан лозим нест. фақат ариза додан дар кор. ариза баъд ҷавоб. дар амони Аллоҳ бошед.